салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври панҷуми чемпионати футболии кишвар манзуратон мегардонем. даври панҷуми чемпионати футболии кишвар ба бозиҳои ҷолиб, голҳои зебо, зарбаҳои сахт ва баҳсу ҷанҷолҳои зиёде хотима ёфт. ман барои ҳамин аз аввали мавсим гуфта будам ки имсол ҳамаи бозиҳои лига якум мисли финал баргузор мешавад. ин мавсим дастаҳои фатҳкунандаи қуллаи лига якум зиёданд ва ҳар бозӣ мухлисон фақат ҷонфидоӣ хоҳанд дид. яке аз бозиҳои шадиду босуръату сербаҳсу ҷанҷолӣ миёни дастаҳои Сомони Данғара ва Сарои Камар баргузор шуд. аз ҷониби мухлисони тими Сарои Камар нисбат ба кори доварон эродҳо хеле зиёданд ки ҳоло дар мавридаш ҳарф мезанем. бозии дастаҳои Шодмони Ҳисор ва Душанбеи Душанбе ҳам яке аз бозиҳои пурсарусадо буд. Шодмони Ҳисор имсол ба қатори беҳтаринҳост, вале ғайри интизор муқобили дастаи ҳаштуми ҷадвал ба мушкилиҳои зиёд дучор шуд. дар бозии дастаҳои Исфара ва Ваҳдат мухлисони майдон бозигашт ё ба истилоҳ камбеки зебоеро дар иҷрои исфарагиҳо мушоҳида карданд. футболбозони дастаи Исфара аз камбеки Барселона бар зидди Реал илҳом гирифтанд ва аз ҳисоби 4-2 ба 4-4 расиданд. дар бозии дастаҳои Парвоз ва Норак бошад мухлисон голҳои зеборо тамошо карданд. хулас як дунё гапу калочаҳои даври панҷумро дар нашри имрӯзаи барнома таҳлилу баррасӣ мекунем. дар нисбати бозии Сомони Данғара ва Сарои Камари панҷ гапҳо зиёд аст. бозӣ то анҷоми қисмати дуюм хуб сипарима шуд ва дар охир гузариши як футболбози дастаи Сарои Камар аз чанд дифоъгари Сомон дарди сар ба миён овард. ин футболбозро дар дохили ҷаримагоҳ аз пой афтониданд. довар ин ҳолатро нодида гирифту ба идомаи рақобат ишора намуд. аз ин хотир мухлисони дастаи Сарои Камар ба хулосаи довар розӣ нашуданд ва дар шабакаҳои интернетӣ муҳокимаҳои зиёдеро ба вуҷуд оварданд. ҳатто дар ҳамон ҳолат футболбозони Сарои Камар ба сифати эътироз аз майдон рафтанӣ буданд, вале боз баргаштанд. мухлисон иддао доранд ки Шаҳбоз Зардов бояд ба дарвозаи Сомон пеналти таъин мекард. ҳоло дар фазои бошгоҳи Сарои Камар аз ҳолати ба вуҷуд омада хеле асабиянд. ҳамин аст барои ҳақ талош кардан. хулас баҳси калон дар бозии мазкур ба вуҷуд омад ва ин рақобатро ҳамкорони мо мавриди таҳлил қарор доданд ки якҷоя тамошо мекунем. дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дастаи Сомони ноҳияи Данғара дар аввалин бозии хонагии худ дар варзишгоҳи марказии ноҳия дастаи дигари вилояти Хатлон Сарои Камари ноҳияи 5-ро қабул намуд. нахуст бо иштироки сарбони дастаҳо баъди садо додани суруди миллии Тоҷикистон муқаддасоти миллат парчами давлатӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Данғара баланд бардошта шуд ки ин нишона аз оғози мавсими нав дар ин ноҳияи футболдӯсти кишвар дарак медод. дастаи Сомон дар бозии имрӯза аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ бартариро ба даст гирифта чанд ҳолати хуби голзаниро дар назди дарвозаи меҳмонон созмон дод, вале ҳуҷумҳои дастаи соҳибони майдон бенатиҷа анҷом ёфта. хатти дифои дастаи Сарои Камар аз ӯҳдаи вазифаи худ ба хубӣ баромаданд. бозии мазкур то дақиқаи 30-юми майдондорӣ бо бартарии дастаи Сомон идома меёфт, вале дар дақиқаи 33-юми майдондорӣ бошад дастаи меҳмонон дар назди дарвозаи рақиб зарбаи кунҷиро бар нафи худ кор кард ки аз ин ҳолат футболбози бо таҷрибаи мамлакат Шодибек Ғафоров хуб истифода карда голи аввали дидори имрӯзаро ба ҳадаф расонид. дар идомаи бозӣ бошад ҳарду даста боз ҳам барои тағйир додани ҳисоб бар нафи худ майдондории ҷолибу диданӣ нишон доданд ва ниҳоят қисмати аввали ин дидор бо ҳисоби 1-0 бар нафи дастаи меҳмонон ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисмати дуюми майдондорӣ бошад ҳарду даста дар ҳайати худ чандин тағйиротҳо ба амал оварданд ва нимаи дуюми бозӣ низ бо бартарии дастаи Сомон идома меёфт, вале ҳисоби бозӣ меҳмононро қаноатманд намуда онҳо бештар дар хатти дифоъ бозӣ мекарданд. қисмати пуреҳсосу пур аз лаҳзаҳои ҷолиб баъди хотимаи вақти асосии бозӣ ва дар вақти изофанамудаи довар ба миён омад. нахуст дастаи Сомон баъди кӯшишҳои зиёду пай дар пай ниҳоят ба задани як голи зебо ноил гардид ки ин гол дар дақиқаи дуюми изофанамудаи довар аз ҷониби Хайрулло Қодиров бо сар вориди дарвозаи рақиб гардид. дар дақиқаҳои изофанамудаи довар аз бозии ҳарду даста маълум буд ки касе ба натиҷаи мусовӣ розӣ нест ва ҳуҷумҳои ҷавобӣ ба тарафи ҳарду дарвоза аз ҷониби футболбозон созмон дода мешуд. дар дақиқаи 95-уми бозӣ бошад баъди гузариши якчанд ҳимоятгарони дастаи Сомон футболбози дастаи Сарои Камар дар ҷаримагоҳи меҳмонон аз пой афтонида шуд, вале дар ин ҳолат довари марказӣ ягон ҳолати ғайри қоида ба инобат нагирифта ба идома додани бозӣ ишора намуд. зимнан футболбози дастаи Сарои Камар Сунатулло Мавлонов нисбат ба ҳолати мазкур эътирози лафзӣ намуда аз ҷониби довари марказӣ бо
корти сурх муҷозот шуда майдонбадар гардид. дар идомаи бозӣ бошад дастаи Сомон дар дақиқаҳои охирӣ изофашуда тавонист ки ба ҳуҷум гузарад ва дар ҷаримагоҳи меҳмонон Собирҷони Муҳаммадҷон аз пой афтонида шуд. дар аввал довари марказӣ ба идома додани бозӣ ишора намуд, вале бо машварати кӯмакдоварон ниҳоят довари марказӣ ба дарвозаи меҳмонон сарои камари ноҳияи 5 зарбаи ҷаримавӣ пеналти таъин намуд. ҳолати мазкур якбора хашму ғазаби зиёди футболбозони ноҳияи 5-ро фаро гирифт ва анқариб 6 дақиқа довари марказӣ, кӯмакдоварон ва дигар шахсони расмии бозии имрӯза ба идома додани бозии футболбозонро талқин мекарданд. дар як ҳолати дигар футболбозони дастаи сарои камар хостанд ки бозиро тарк намоянд, вале роҳбарияти даста дигар бора футболбозонро ба майдон оварданд. ниҳоят зарбаи таъиннамудаи 11-метраро сарбони дастаи Сомони Данғара Самандар Шарипов иҷро намуда, голи ғалабаовари дастаашро вориди дарвозаи рақиб намуд, вале барои ғайри ахлоқӣ ҷашн гирифтани гол ин футболбоз дарҳол аз ҷониби довари марказӣ бо корти сурх муҷозот шуда майдонбадар гардид. ҳамин тариқ яке аз бозиҳои мушкилу сангин дар дербии вилояти Хатлон бо иштироки дастаҳои садрнишини ҷадвали мусобиқа Сомони Данғара ва сарои камари ноҳияи 5 бо ҳисоби 2-1 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ба анҷом расида шогирдони Ҷаваршу Шоҳиёсуф 3 имтиёзи навбатиро ба даст оварданд. дар ин бозӣ қисми якум мо бозиро бо ҳисоби 1-0 бохтем. Чи усули чи тактикае ки мо бар бачаҳои худ дар қисми дуюм фаҳмондем, аз удаи кор баромадан ва вазъиятҳои голзонии худро истифода бурдан сазовори 3 хол гаштем. имрӯз дар бозӣ бисёр мухлисони мо мухлисӣ соз кардан, дастгирӣ кардан. мо миннатдории худро ба тамоми мухлисони ноҳияи Данғара мерасонем. имрӯз ба бозии футболи дастаи дӯстдоштаамон дастаи Сомони Данғара омада будем. бозӣ бениҳоят хуб буд. дастаи мо тавонист ки дар лаҳзаҳои ана ҳамин охирон дили тамоми мухлисое ки аз ҳамин тараф то ҳамон тарафа пир буд шод бигардона. и барои моро як ҳамчун як мухлис барои моро як пешрафта. мо ҳамеша бо ҳамин дастаи Сомон ҳастем ва умедвор ҳастем ки аз лигаи якум ба лигаи олии ҷумҳурии Тоҷикистон баромада ҳунару истеъдоди худамонро бачаҳора бо дару ҷамъ нишон метем ва дар охир ба ҳамаи ба дастаи рақибам ва ба дастаи Сомонам дар бозиҳои ояндаашон бурдборӣ мехоҳам ва дастаи Сомонро ба ин ғалабааш табрикум борабод мегӯям. бозии дигаре ки атрофаш гапҳо зиёд шуд ин рақобати тимҳои Шодмони Ҳисор ва Душанбеи Душанбе буд. гап сар ин аст ки Шодмони Ҳисор то ин бозӣ ҳоло ба бох рӯбарӯ нашуда буд ва яке аз тимҳои устувор дар мавсими имсолаи лигаи якум ба ҳисоб мерафт. рақобат бо Душанбе дар ин давр барояшон саҳлу сода паси сар нашуд. дастаи дорандаи бозингарони сирф 17-сола дар ин дидор футболбозони дастаи ҳисориро ба танг оварданд. махсусан зарбаҳои аз масофаи дури душанбегиҳо барои бозингарони Шодмон дарди сар буд. чизи муҳими дигар ин буд ки Шодмон ҳоло дастаи сегонаи аввали ҷадвали мусобиқа аст ва Душанбе ҳарчанд чанд бозиҳои худро сипарӣ накардааст, вале дар мавқеи 8-уми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. аз ин натиҷаи бозии мазкур барои Шодмон ғайриинтизор буд. бозӣ чӣ хел баргузор шуду бо кадом ҳисоб хотима ёфт дар шаҳри ҳамкорнамо тамошо мекунем. даври панҷуми рақобатҳои чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум, дастаҳои Душанбеи шаҳри Душанбе ва Шодмони шаҳри Ҳисорро ба ҳам овард. дастаи Шодмон дар 4 рақобате ки дар мавсими ҷадид ширкат кард шикаст нопазир буд ва бо ҷамъоварии 10 имтиёз дастаи шаҳри Ҳисор дар зинаи дуюми ҷадвали мусобиқот қарор дошт. дастаи Душанбе ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ба ҳайси мизбон бозӣ кард дар мавсими ҷорӣ ҳамагӣ 2 рақобат доир кардааст ва бо касби 3 имтиёз дар зинаи 9-уми ҷадвал мавқеъ дорад. аз оғози бозӣ маълум буд ки шогирдони Юсуф Рабиев ба ин бозӣ бо омодагии ҷиддӣ ворид гардиданд ва маҳз ҳамин фаъолии онҳо буд ки дар дақиқаи 19-уми дидор Абдулло Иброҳимзода бо паси зебои худ Назрулло Ашурализодаро бо дарвозабон 1-1 баровард ва бозингари рақами 17 дастаи шаҳри Душанбе ҳисоби бозиро кушод. дар идома сафедпӯшҳо хеле талош карданд то ҳисобро баробар кунанд, вале имкониятҳои голзанӣ бо самар истифода нашуданду нимаи аввали бозӣ бо бартарии зарбпӯшҳо ба интиҳо расид.
нимаи дуюми рақобат низ бо бозӣ зебо ва ҳуҷумҳои хавфноки бозингарони дастаи душанбе шурӯъ гардид. бо гузораи 5 дақиқа аз садои ҳуштаки дувар бозингарони дастаи мезбон тавонистанд голи дуюми худро ба ҳадаф расонанд. ҳангоми фирор ба аксулҳуҷум Назрулло Ашурализода тӯбро ба Зариф Зарифзода эрсол намуд, ки дар натиҷа сарбони дастаи Душанбе аз маҳорати инфиродии худ хуб истифода карда бо зарбаи мустаҳкам аз беруни ҷаримагоҳ тури дарвозаи Абубакр Раҳмонқуловро рахна кард. баъди сар додани голи дуюм ба дарвозаи худ бозингарони дастаи Шодмон фаъолтар гардиданду шумораи ҳамлаҳои хавфноки худро ба самти ҷаримагоҳи ҳариф боз ҳам бештар намуданд. дар дақиқаи сеюми илова намудаи дувар ба вақти асосии нимаи дуюм сафедпӯшҳо имконият пайдо карданд то ҳуҷуми худро то ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонанд. дар як ҳуҷуме ки бозингарони дастаи Шодмон бо шумораи зиёд ба ҷаримагоҳ ворид гардиданд, Некру Зокиров аз паси Абдуқаюм Фузайлов самаранок истифода карда голи ягонаи дастаашро ба ҳадаф расонид. бозӣ бо ҳисоби 2-1 ҷамъбаст гардиду дастаи Душанбе ғалабаи навбатиашро ба даст овард. дастаи Шодмон бошад дар мавсими ҷадид нахустин маротиба дучори нокомӣ шуд. қисмати аввал бачаҳо тими Душанбе хубтар боз карданд, тӯбро таҳти назорати худ гирифта буданд. бачаҳои мо ҳаракат мекардем, зидди ҳамла бозӣ кунем, лекин натонистем. дар танаффус мо ба бачаҳо фаҳмондем чӣ кор кардан дар кор аст, лекин сабабе ки мо пеша ин бозӣ доштем дар сафар, бачаҳо баъди бозӣ ба худ наомода буданд. Во-первых, я хочу поблагодарить соперников за хорошую игру. Соперник хороший, серьезный, но я думаю, сегодня мои подопечные заслуживают победу. Нет никаких претензий к моим подопечным, к самоотдаче. Я думаю, результат положительный в нашу пользу, так как мы заслужили эту победу. این بازی امروز با ما خیلی مشکل پس سر شد. ما با این بازی خیلی تیاری‌های خوب دیده بودیم. ما در پیش از این با تیم سرور کمر در جام تاجیکستان بازی داشتیم که در آن 2-0 باختیم. ما از این حال رو افتاده بودیم و با این بازی تیاری خیلی جدی دیده بودیم و چه خیلی که در میدان همه بچه‌ها خود رو به تأخیر دادن و این بازی رو ما با غلبه انجام دادیم. бозии тимҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ва нораки шаҳри норак аз зумраи бозиҳои ҷолиб фақат барои як тараф буд. мусаллам аст ки тими шимоли кишвар ин мавсим барои рохати лигаи олӣ камари худро маҳкам бастааст. аз ин рӯ ҳар бозиҳои ин тим хеле шадид сурат мегирад. дар оғози рақобат ба сармураббии дастаи мазкур Алишер Палвонов аз ҷониби лигаи футболи Тоҷикистон ва сарпарасти ин мусобиқа унвони беҳтарин сармураббӣ дар моҳи апрел супорида шуд, ки воқеан парвоз дар ин моҳ аз дигар дастаҳо дида беҳтар буд. баъдан бозӣ оғоз шуду баробари он ҳуҷумҳои паиҳами парвоз ҳам ба қавле сар шуданд. зарбаҳои паиҳам футболбозони ин даста ё ба тири дарвоза бармехӯрданд ё аз ҷониби дарвозабон бартараф мегардиданд. хулас интизориҳо дер давом
давом накард ва дар дақиқаи 26 дидор футболбози ин даста Парвиз Иззатшоев бо фиреб додани ду дифоъгари ин даста бо зарбаи зебое голи зебоеро ба ҳадаф расонид. ҳамин тавр ҳуҷумҳои тими Парвоз бо маром идома меёфт, вале дар қисми аввал дигар гол ба қайд гирифта нашуд. дар қисмати дуюм боз ҳам барои бозингарони меҳмон шонс пайдо намешуд. ин буд ки дар дақиқаи 51 бозӣ баъд як бозигузории зебо Далер Маҳатов голи дуюми тими Парвозро ба ҳадаф расонид. ҳамин тавр бозӣ пурра бо идоракунии бозингарони Парвоз паси сар мешуд ва дар дақиқаи 70 дидор дарвозабони дастаи Нурак бар зидди футболбози тими Парвоз қоидаи бозиро вайрон кард ва довар зарбаи пеналти таъин намуд ки Муҳсин Рустамзода аз иҷрои зарбаи мазкур ба хубӣ баромад. хулас ҳамин тавр дигар барои бозингарони Нурак имконияти голзанӣ набуду Парвоз бо ҳисоби 3-0 ғолибияти навбатии худро истиқбол гирифт. бозҳои дигари даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл сурат гирифтанд. дастаи Исфара дар майдони худ дастаи Ваҳдатро қабул кард ва бо нишон додани як камбеки зебое ҳисоби бозиро дар ниҳоят 4-4 гардонид. дастаи Рангон бошад дар майдони худ дастаи Сардорро қабул кард ва бозии хеле шадид ҳам баргузор карданд ки дар ниҳоят дастаи Рангон тавонист бо ҳисоби 2-1 дастаи Сардори шаҳри Турсунзодаро шикаст бидиҳад. дастаи Сараз бошад дар майдони худ боз ҳам натавонист муқобили Моҳир ғалаба ба даст биёрад. ин буд ки дастаи Моҳир дар меҳмонӣ дар муқобили дастаи Сараз бо ҳисоби 3-1 ғалаба кард. дастаи Мастчо бошад дар майдони худ бо дастаи Сарҳадчӣ бозиро мусовӣ 1-1 карданд. баъди даври панҷум ҷадвали мусобиқаи Лигаи Якум ба таври зайл аст. Парвоз ҳамоно лидериро аз даст намедиҳад ва бо 15 имтиёз дар мавқеи аввал қарор гирифтааст. дастаи Моҳир бошад 13 имтиёз дорад ва дар ҷои дуюм аст. дастаи Шодмон бошад шумораи имтиёзҳояшро дар даври панҷум зиёд кардан натавонист ва бо 10 имтиёз дар мавқеи сеюм боқӣ мондааст. дастаи Сомони Данғара бошад 10 имтиёз дорад ва мавқеи чорумро моли худ намудааст. дар таҳхонаи ҷадвал бошад дастаҳои Ваҳдат ва Нурак қарор доранд ки ҳарду як имтиёзӣ доранд. бозиҳои оянда яъне рақобатҳои даври шашуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зайл сурат мегиранд. дастаи Ваҳдат дар майдони худ дастаи Нуракро қабул мекунад. дастаи Сарҳадчӣ бошад бозӣ бар муқобили Душанбе дорад. дастаи Сардор бошад дар майдони худ бо Сомони Данғара мубориза мебарад ва Моҳири Ёвон бошад дар майдони худ дастаи Мастчоро интизор аст. Исфара бошад дар майдони худ бо дастаи Навкор Рангони ноҳияи Рӯдакӣ бозӣ мекунад ва Шодмони Ҳисор бошад акнун бозии хеле мушкилро интизор аст ки ин муқобили дастаи Парвоз яъне лидери ҷадвал мебошад. дастаи Саройкамар бошад дар майдони худ дастаи Саразмро интизор аст. ин нашри навбатии барномаи ФАТ буд ки дар такя ба рақобатҳои даври панҷуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон гардонидем. то нашри навбатӣ саломату сарбаланд бошед.